ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷа. Чӣ хеле ки ба ҳамаи тамошобинон ваъда додагӣ будем ки як-ду рӯз пас як видеои дигар пешкаштон мекунем. Дар уҷа мефаҳмонем ки дар амнистия киҳо меғалтанд, яъне кадом моддаҳо ва киҳо мебурояну чанд ҳазор нафар. Ҳамаша пешкаши шумо мекунем, музи бо диққат гӯш мекунем. мувофиқи моддаи яки лоиҳаи қонун аз адои ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ, новобаста аз муҳлати ҷазои таъиншуда ва аз адои ҷазоҳои дигари ба маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд буда маҳкумшудагони зери озод карда мешаванд. Аки дар иҷо овардагие ки киҳо мутобиқи моддаи якими ҳамин лоиҳа озод мешаванд, гӯш мекунем. Занон, ноболиғон ва мардоне ки синни солшон 55 солаи, яъне ки ай 55 сола болоанд, ҳамин шахсиятҳо озод карда мешаванд. ва боз омадагие дар иҷа ғайри занону ноболиғону мардоне ки ай синни 55 сола болоанд, маъюбони гурӯҳҳои 1, 2 ва 3, инчунин шахсони гирифтори бемориҳои оммосӣ бадсифати марҳилаи 4 ва гурӯҳи клиникаи 4 аз рӯи таснифи байналмилалӣ ва ба омоси бадсифати бофтаҳои лимфоидӣ ва хунофор, сили узвҳои нафас ва пошхӯрдаи шадиди шуш, бемории ишемиявии дил, фаъолияти ҷисмонии гурӯҳҳои 3 мансуб дониста шудаанд. Яъне ки дар иҷа ози чӣ хеле ки гуфтем мутобиқи моддаи яки ҳамин лоиҳа озод мегарданд ҳамин хел занон, ноболиғон ва мардоне ки ай 55 сола болоанд, бо ғайри ё озод мешаванд маъюбони гурӯҳи 1, 2, 3 ва шахсоне ки гирифтори бемории мисол силанд, яъне ки туберкулёз ба фаҳмотар бигирем, бемории шишкасаланд ва ё ки бемории дилкасал. ва боз инчунин озод мешаванд иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва шахсони ба онҳо баробар кардашуда, иштирокчиёни амалиёти ҷангӣ дар ҳудуди давлатҳои дигар, шахсоне ки бар асари фалокати нерӯгоҳҳои барқии атомии Чернобил зарар диданд, шахсоне ки мукофотҳои давлатӣ доранд ва шаҳрвандони хориҷӣ. дар баробари ин мувофиқи талаботи моддаи 2 лоиҳа, шахсоне ки аз беэҳтиётии ҷиноят содир намуданд, новобаста аз намуди ҷазо аз адои ҷазо пурра озод карда мешаванд, яъне ки шахсое ки аз беэҳтиётӣ ҷиноят мекунанд. ва дар иҷа бо ғайри воомадагие ки яке аз фарқиятҳои лоиҳаи пешниҳодшуда аз қонунҳои авфи пеш қабул гардида аз он иборат аст ки шумораи шахсоне ки тибқи он аз адои ҷазо озод карда мешаванд зиёд мебошад, аз ҷумла занҳое ки барои содир намудани ҷиноятҳои махсусан вазнин маҳкум гардида амалан зиёда аз 12 сол ҷазои маҳрум сохтан озодиро адо намуданд, мардоне ки синнашон аз 70 боло ба истиснои онҳое ки баъзе ҷиноятҳои махсусан вазнин содир намуданд, шахсоне ки барои гирифтан ё додани пора ба маблағи то 10 000 сомонӣ маҳкум шуданд, шаҳрвандони хориҷие ки ҷиноятҳои дар сарҳати 10 моддаи 3 пешбинӣ гардидаро содир намуданд, новобаста аз маҳдудиятҳои дар дигар моддаи ҳамин қонун пешбинӣ гардида аз адои ҷазо пурра озод карда мешаванд, яъне ки ғайри ҳамун шахсиятҳое ки ба истиснои баъзе аз ҷиноятҳои махсусан вазнин содир карданд, ҳамин касоеро номбар кардем, ё пурра ай ҷазои ҷиноятӣ озод карда мешаванд. ва боз дар иҷа дохил мешавад аз ҷазо ё адои ҷазо озод намудани маҳкумшудагоне ки иҷрои ҳукм нисбат ба онҳо мавқӯф гузашта шудааст ё ҷазо шартан татбиқ карда шудааст, ё аз адои ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ шартан пеш аз муҳлат озод шуданд, ё ҷазоро дар колонияҳои ислоҳии сукунат адо карда истоданд, ё ба дигар ҷазоҳои бо маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд буда маҳкум шуданд низ пешбинӣ мегардад. дар иҷа бо дохил мешавад ки амали қонуни мазкур пеш аз ҳама нисбат ба онҳое татбиқ карда мешавад ки барои аввалан ҷиноятҳои начандон вазнин ва ҷиноятҳои дараҷаи миёна содир карданд ё аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир карданд, аз ҷумла мувофиқи талаботи моддаи 4 ҳамин лоиҳа, шахсоне ки бори аввал барои содир намудани ҷиноятҳои дараҷаи начандон вазнин ва дараҷаи миёна маҳкум шуданд аз адои ҷазо пурра озод карда мешаванд, ҳамзамон бо ин шахсоне ки барои содир намудани ҷиноятҳои вазнин маҳкум шуданд аз 3/2 ҳиссаи муҳлати ҷазоро адо карданд, ё барои содир намудани ҷиноятҳои махсусан вазнин маҳкум шуд аз 4/3 ҳиссаи муҳлати ҷазоро дар ҷойҳои маҳрум сохтан аз озодӣ адо карданд, аз адои ҷазои боқимонда озод карда мешаванд. яъне шахсое ки ҷиноятҳои дараҷаи миёна ва ҷиноятҳои начандон вазнин кардагиянд, сроки ва ё ки камай ай
ҷазо озод мешаванд, пурра озод мешаванд ва шахсиятҳое ки ҷиноятҳои вазбин кардагиян, махсусан вазнин кардагиян, яъне ки срокҳои боло доранд, агар аз 3-4 ҳиссаша адо кардагӣ бошад, ҳамун срокш гузаштагӣ бошад, озод мешавад ва агар нав бигем ба ҳамун ҷинояти махсусан вазбини шистагӣ бошад, вай озод карда намешавад. ва оиди ҳамин ҷиноятҳое ки махсусан вазбинай ҳозир мефаҳмонамтон гӯш кунем бо диққат. мутобиқи талаботи моддаи 5 маҳкумшудагоне ки барои содир кардани ҷиноятҳои вазнин ё махсусан вазнин ба муҳлати зиёда аз 15 сол маҳкум шуда, то мавриди амал қарор додани қонуни мазкур воқеан 15 соли ҷазои маҳрум аз озодиро адо намуданд ва муҳлати адогардидаи ҷазо маҳрумӣ аз озодӣ нисбаташон то 3 сол мондааст, новобаста аз маҳдудиятҳо ва манъкуниҳо дар қонуни мазкур пешбинӣ гардидааст, аз адои ҷазо озод карда мешавад. яъне ки ҳамун шахсиятҳое ки ҷиноятҳои махсусан вазбин кардагиян ай 15 сол боло срок гирифтагиян, агар ҳам 15 солша ки шиштагӣ бошанд, 3 сол ё ки 4 солш мондагӣ бошад, вай пурра озод карда мешавад. агар ай ҳамин сол бисёр бошад, озод карда намешавад. аз ҷумла дар моддаи 8 доири шахсоне ки қонун дар бораи авф нисбат ба онҳо татбиқ намегардад нишон дода шудааст. яъне ки ба шахсое ки қонун дар авф бигем дар ваё намеғалтанд, авфда озод намешаванд, ғайр ай занон ва шахсони ноболиғ. ҳозир ҳамин моддаҳоеро ки мехонам, ҳамун шахсиятҳо ай ҳабс озод намешаванд, ғайри занон ва ноболиғон. бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳади Қазоқистонро доред, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем. шумо бо он шахс муроҷиат кунед ва шуморо аз ҷои даркориятон гирифта бурда аз сарҳад мегузаронад ва боз соху саломат, худованд розӣ бошад, ба ҷои даркорӣ оварда мерасонад. мошине ки шумо дар он сафар мекунед мошини нав, яъне ки соли 2019 ва инчунин ба шумо аз тарафи ронанда бо таври ройгон хӯрданиҳо ва нӯшокиҳо пешкаш карда мешавад. кори ин бародарон соли аввал нест. метавонед ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали Юрист TJ ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред, яъне ки бо нархи арзон сафар кунед ба граница. ки моддаҳошон мехонам гӯш кунед. бо моддаи 104 қисми 3, моддаи 110, моддаи 130, 130 қисми 1, моддаи 138, 139, моддаи 143, моддаи 179, 79 банди 3, моддаи 185, моддаи 187, моддаи 188 ва 89 қисми 4, моддаи 200 банди Б қисми Д ва қисми 3, моддаи 237 қисми 4, моддаи 248 қисмҳои 3 ва 4, моддаи 249 қисмҳои 3 ва 4, моддаи 250 ва моддаи 305 310, моддаи 313 328 ва моддаи 331 332, боз моддаи 395 405 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум гардиданд. ҳамин моддаҳоеро ки ҳозир мо номбар кардем, ҳамиё озод намешаванд ва дар амнистия намеғалтанд. ки дар инҷа ҳозир ҳар як ҳамин моддаеро ман номбар кардам бо бифаҳмонам ки ин модда чӣ намуди ҷавобгарӣ дора ва чӣ хеле дора, видеомон камтар дарозтар мешавад. ба ҳамин хотир моддаҳоро мо гуфтем кадомида ки интересни боша бидроен ай кодекс хитони ҳамин моддаҳоро бубинен барои чӣ ай озодӣ маҳрум шудагиянд. ҳозир мо моддаҳоеро номбар кардем ки ай ҳаму ҳабс озод намешаванд ва ҳозир бо моддаҳоеро номбар мекунем ки срокшон кам карда мешавад, яъне озод намешаванду кам мешаванд. мувофиқи талаботи моддаи 9 нисбат ба шахсоне ки барои содир намудани ҷиноятҳои пешбинӣ намудаи моддаи 104 қисми Д, моддаи 109 қисми 3, моддаи 110, моддаи 122 қисми Д ва 3, моддаи 125, моддаи 130 ва 130 қисми 1 бо моддаи 131, моддаи 137, 38, 39 қисми Д, моддаи 141 қисми Д, моддаи 142 қисми Д, моддаи 142 ва моддаи 143 банди 1 қисмҳои Д ва 3, моддаи 167, моддаи 179 ва моддаи 181 қисмҳои 3 ва 4, моддаи 184 қисмҳои 4 ва 5, моддаи 184 банди 1 қисмҳои 3 ва 4, моддаи 184 банди Д қисмҳои 3 ва 4, моддаи 184 банди 3,
боз моддаи 189, 193, 195 ва 196 қисмҳои 4, моддаи 200 қисми 4, моддаи 201 қисми 3, моддаи 202 қисми 3, моддаи 202 банди 1 қисми 3 ва моддаи 202 банди 2 қисми 3, моддаи 205 қисмҳои 3 ва 4, моддаи 212 қисми 3, моддаи 237 қисми 4, моддаи 244 қисмҳои 3 ва 4, моддаи 248 ва моддаи 249 50 қисмҳои 3, моддаи 252 қисмҳои 2 ва 3 ва моддаи 289, моддаи 307 банди 1, 307 банди 2 қисмҳои 1, 307 банди 3 ва моддаи 307 банди 4, моддаи 308, 309, 310 ва 313, моддаи 314 қисми 4, моддаи 319 агар маблағи пора аз 10 000 сомон зиёд набошад қисми 2, моддаи 320 агар маблағи пора аз 10 000 сомон зиёд бошад, моддаи 328, 29, 330, боз моддаи 332 қисми 3, моддаи 335 қисми 2, моддаи 335 банди 1 қисми 2, моддаи 340, моддаи 347 агар хабар надодан дар бораи ҷиноят ё пинҳон доштани он ба ҷиноятҳои хусусиятҳои террористӣ, инчунин ҷиноятҳо ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлат вобаста бошад қисмҳои 2 ва 3, моддаи 356, 365 қисми 2 ва 368 қисми 2 ва 3, моддаи 369 қисми 2 ва моддаи 370, моддаи 382 ва 85 қисмҳои 4, моддаи 386 қисми 4, моддаи 391 ва 93, 95 ва 405 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳкум гардиданд, амали моддаҳои 1, 2 ва 4 ва 6 ҳамин қонун татбиқ намешавад. Нисбат ба ин шахсон моддаи 7 татбиқ мегардад ва муҳлати адои ҷазои онҳо кам карда мешавад. ҳамин моддаҳоеро ки мо ба шумо номбар кардем ё ҷазошон кам карда мешавад ва озод намешаванд. Инак бародаро, ҳамин қадар модда буд, мо ба шумо ҳамаша фаҳмондем. ин қарор дар бораи татбиқи авф нисбат ба шахсоне ки дар кофтукоп қарор доранд бе даъват ва гирифтани ризояти онҳо қабул карда мешавад. Ин ҳолат чунин шахсонро аз ҳуқуқи дар оянда шикоят намудан аз болои қарор ё таъинот маҳрум намесозад. ҳамзамон бо ин зикр кардан зарур аст ки татбиқи қонуни мазкур доғи судии шахсро намебардорад ва шахсони мувофиқи қонуни мазкур авфшуда аз ҷазои иловагӣ ва барқарор намудани тавоноии зарари моддие ки дар натиҷаи содир намудани ҷиноят расонидан озод карда намешаванд. мутобиқи моддаи 20 лоиҳа мақомоти дахлдор вазифадоранд иҷрои қонуни мазкурро дар давоми 2 моҳ таъмин намуда баъдан дар хусуси иҷрои он ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маълумот диҳанд. яъне ки то 2 моҳа бояд амнистия баррасӣ шававу ба анҷом раса ҳамин шуморае ки 20 000 нафара ба қайд гирифтагиянд озодшон кунанд ва срокҳои камекардагиша кам кунанд. инак тамошобинон, барномаро ба анҷом мерасонем. ягон савол берин ай ҳамин мавзӯъ боша, саволтонро пешкаш кунед. агар дар мавриди ҳамин мавзӯъ ягон савол боша, бидурен ҳамон моддаҳоеро ки ман номбар кардам, ай кодекси ҷинояти хитон варақ бизанед, бибинед ки кадомаш барои кадом намуди ҷиноят ай озодӣ маҳрум шудагиянд. ва мо дар ҳар видеомон як компания реклама мекунем ки ай сарҳад мегузаронад, яъне ки ай границаи Қазоқистон барои шахсое ки документҳошон буд шудагӣ метавонем ба ово бовар бикунем ва зангшон бизанем, нархи навошонро пурсем, беҳад нархи навои арзон доранд назар ба дигар компанияҳо. дар канали ма юристиҷей подписатсия кунед.